ҳамдиёрони азиз салом. با مقصد بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان، تامین ثبات و آرامی، آسودگی روزگار و تنظیم و آسایشتگی در کشور، برنامه اخباری وزارت کارهای داخلی را توسط تلویزیون تاجیکستان منظورتان می‌نماییم. در استودیو با شما من مهرخسار تولوزاده. در شعبه وزارت کارهای داخلی ناحیه مسجد جنایت با مقابل حیات و سلامتی را به قید گرفتند که هنگام واقع شدن این حادثه وجود کس را ناراحتی فرا میگیرد. زیرا کردار جنایتی را پسر نسبت پدر صادر نموده است. شرح این جنایت دهشتبار در گزارش همکارمان اکبر شریفی از ولایت سوخت. фарзанд падари дар бистари беморӣ қарор доштаро латукуб намуда қасдан ба саломатиаш зарар мерасонад. шаҳрванд қарабошев Илҳом Уралбоевич соли таваллудаш 1982 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Навбаҳори ноҳияи Масҷоҳ санаи 30 январ падари маъюби худ Уралбой Қарабошеви 69 соларо ки аз сабаби сактаи қалб 6 сол инҷониб аз пои равон монда дар бистари беморӣ қарор дошт, аз сабабе ки ҳангоми пешоб кардан гилемро олуда кардааст, мавриди латукуби шадид қарор медиҳад. Падартон пештарам задагӣ будед шумо? Не, пеш набудам ягон. Шумо нӯшокии спиртӣ истеъмол мекунед? Не. Айни ҳол дигар фарзандои падартон воқиф ҳастанд ки падартон ба ҳамин ҳол оварда шуд? Хабар доранд хонангиҳо? Ако, додар, хоҳар, аҳо? Сар ҳамаш хабар дод. Чанд нафар ҳастанд фарзандои падари шумо? 4 кас. осеби пӯшидаи косахона ва майнаи сар, латхӯрии майнаи сар дараҷаи миёна, шикасти пӯшидаи қабурға, захмҳои гуногун дар қисмати сару рӯй оқибати бадрафтории фарзанд аст ки дар баробари кирдори ба ҷомеа хавфнок, яъне ҷиноят, фарзанди нохалаф будани ӯро исбот менамояд. тавре дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ ошкор гардид, гумонбаршуда бо маслиҳати пешакӣ бо бародаронаш ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд, нигоҳубини падари танҳояшро ба зимма гирифта, бар ивазаш бародарон ба ӯ маблағ ирсол намуда, хароҷоти рӯзгори ӯро таъмин мекарданд. Буна расидам ҷӯната акокалара. Дадамга яш қара. бародаронаш ки дар муҳоҷират қарор доранд, нигоҳубини падарро ба зиммааш гузошта мунтазам маблағ ирсол менамоянд, ки ҳам барои таъмини доруву дармони падар ва ҳам ба худи ӯ мерасад. чаро чунин кардааст? Умуман ақлам намегирад. ман ки дар ҳамсоягӣ зиндагӣ мекунам, он рӯз аҳволи бародарамро дида то ҳанӯз ба худ намеоям. Kesak mana shunaqa ahvolda yiqildi dedi. Yiqilgan bo'lsa bansiga olib boraylik dedi. Men so'rashdan ukamni moshina olib keldik, bansiga bordik. ҳангоми расидан ба давраи пирӣ падару модарон умедворанд ки фарзандон барояшон дастёру мададгор бошанд. ҳарчанд бо сад эҳтирому меҳрубонӣ мо фарзандон заҳмати парасторӣ ва хизмати онҳоро ҷуброн карда натавонем ҳам, ҳадди ақал бояд таваҷҷӯҳ ва ғамхориро аз онҳо дареғ надорем. ҳаракатҳои оперативии кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомид дар самти мусодираи воситаи нашъадор боз як натиҷаеро ба даст оварда, қасди ҷиноятии нашъаҷалобонро барбод дод. аз боздоштгардидагон беш аз 22 килограмм воситаҳои нашъадор дарёфту мусодира карда шудааст. полковники милитсия Офоқи Қодириён дар ин хусус гузориш омода намудааст. имрӯзҳо аҳли ҷомеаро зарур аст ки дар якҷоягӣ бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ бар зидди афроде ки мехоҳанд бо роҳи хариду фурӯши маводҳои нашаовар соҳиби давлату сарват гарданд ва андеша аз он надоранд ки ҳазорон нафари дигарро мубталои нашамандӣ менамоянду ояндаи ҷомеаи моро хароб месозанд, муборизаи беамон баранд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар ин самт зимни пешбурди як қатор коркарди ахборотҳои оперативӣ ва чорабиниҳои оперативӣ як гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ иборат аз 5 нафар шаҳрвандон сокинони шаҳри Душанберо ки ба хариду фурӯш истеъмоли ғайриқонунии маводҳои нашаовар даст доштанд, дастгир намуданд. инҳо Раҳима Фирдавс соли таваллудаш 1991 ки ҳангоми боздошташ аз ҷониби кормандони милитсия аз ӯ 504.1 грамм маводи нашаовари нави ҳашиш ва 100 грамм маводи нашаовари нави афион мусодира карда шуд. Лоиқов Идибек соли таваллудаш 1966, Лоиқов Комил соли таваллудаш 1964, Мирзоев Исматулло соли таваллудаш 1971 ва Маҳмудов Бадилзамон соли таваллудаш 1965 мебошанд.
дар рафти тафтишот муайян карда шуд ки ин 5 нафар пайваста ба хариду фурӯш ва истеъмоли маводи нашаовар машғул буда бо ин роҳ манфиат ба даст меоваранд. кормандони милитсия ҳангоми аз назаргузаронии манзилҳои истиқоматии лоиқафи Дибек аз он ҷо 1 килограмм маводи нашадори нави афюн, аз манзили истиқоматии Мирзоев Ҳикматулло 13 килограмму 830 грамм маводи нашаовари нави афюн, аз манзили истиқоматии Маҳмудов Бадилзамон 6 килограмму 750 грамм маводи нашаовари нави ҳашиш дарёфт ва мусодира намуданд ки дар умум маводҳои нашаовари мусодира карда шуда 22 килограмму 284 граммро ташкил медиҳад. дар шӯъбаи тафтишотии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон нисбати гумонбарон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 200 қисми 3 ва қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки вақтҳои охир бинобар паст будани донишҳои ҳуқуқӣ ва зудбоварии шаҳрвандон ба доми қалобон меафтанд. дар ин гузориш оиди нафароне ки ба паёмаку рамзҳои фиристодаи авомфиребон бовар карда дучори зарари молӣ гардидаанд, барои шумо маълумот медиҳем. қаллобӣ ё худ мардумфиребӣ бо истифодаи боварӣ яке аз шаклҳои рушдкардаи ҷиноят буда, гумонбарони ин шакли ҷиноят бевосита ба ҷабрдидагон зарари молӣ мерасонанд. ҷинояти қаллобӣ метавонад бо ҳар тарзу усул, ваъдаҳои беасос ҷиҳати иҷрои амалҳои манфиатовари моддию молӣ, ҳуҷҷатнигориҳои қалбакӣ ва истифода аз номи ширкату ташкилотҳои бонуфузи тиҷоратию молиявӣ содир гардад. ҷинояти қаллобӣ аз тарафи гумонбарон на бо усули муқаррарии қаблӣ, балки бо истифода аз технологияи компютер, интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ низ содир карда шуда, шаҳрвандони ноогоҳ, содда ва зудбовар манбаи даромади молии қаллобон гашта истоданд. дар барномаҳои пешин ба ҷомеа ҳушдор дода будем то аз кирдорҳои ҷиноятии як гурӯҳи муташаккили ҷиноятпешаи қаллобони трансмиллӣ ки аз номи ширкати бонуфузи Газпром бо пешниҳоди ҳар гуна эълон, саҳмия ва рекламаҳои бардурӯғ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба ҷалби муштариён машғуланд, эҳтиёт намоянд. то андозае чунин ҳушдори мақомот шаҳрвандонро огоҳ кард, то ба чунин мардумфиребиҳои ҷиноятпешагон бовар накунанд. аммо вақтҳои охир тамоюли дигаре аз ҷониби боз як гурӯҳи муташаккили ҷиноятпешаи қаллобон бо истифода аз шӯҳрат ва мавқеи ҷамъияти саҳомии кушодаи Алифбонк дар шабакаҳои иҷтимоӣ зуҳур карда истодааст. роҳбарияти ҷамъияти саҳомии кушодаи Алифбонк бо дарки саривақтӣ аз чунин кирдорҳои зараровари молии қаллобон тариқи сомонаи расмии Алифбонк муштариёни худро огоҳ намуд ки ба реклама ва эълонҳои шабакаи интернет, паёмаку ирсоли ҳар гуна рамзҳое ки аз номи ширкат тариқи телефонҳои мобилӣ фиристода мешаванд, бовар накунанд. вале мутаассифона надоштани донишҳои ҳуқуқӣ, молиявӣ ва ҳисси зудбоварии баъзе шаҳрвандон асоси манфиатҳои молии қаллобон буда, шаҳрвандоне ки ба паёмаку рамзҳои фиристодаи қаллобон бовар карда дучори зарари молӣ гардиданд, кам нестанд. бинобар ин вазорати корҳои дохилӣ ва роҳбарияти ҷамъияти саҳомии кушодаи Алифбонк ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандон мерасонад ки агар вобаста ба фаъолият ва хизматрасониҳои ҷамъияти саҳомии кушодаи Алифбонк шинос шудан хоҳанд, бевосита аз сомонаи расмии он истифода кунанд. далелҳо кам нестанд ки гурӯҳи муташаккили ҷиноятпешаи қаллобон дар аввал паёмакҳои боварикунонӣ, баъдан рамз ё рақами корти молии шаҳрвандонро пурсида, гӯё барояшон маблағ интиқол медиҳанд, вале баръакс аз суратҳисоби кортҳои бонкии шаҳрвандон маблағҳоро тасарруф мекунанд. барои он ки шаҳрвандон ба зарари молӣ дучор нагарданд, бояд ба ҳеҷ гуна дархост, паёмак ва талаби рамзҳои молиявӣ бовар накунанд. дар сурати бовар кардан ба чунин амалиётҳои молии қаллобон ҳеҷ як ташкилоти молиявӣ наметавонад зарари шаҳрвандонро барқарор созад. огоҳии шаҳрвандон, дониши баланди ҳуқуқии шумо метавонад ҳама гуна талошу кӯшишҳои мардумфиребонро барбод диҳад. дар робита ба ин ба маълумоти шаҳрвандон истифодабарандагони кортҳои бонкии Душанбесити расонида мешавад ки вақтҳои охир далелҳои зиёде бо роҳи қаллобӣ аз они худ намудани маблағҳои пулии шаҳрвандон аз ҷониби мақомоти милитсия ба қайд гирифта шудааст. бо пешниҳоди ин матлаб аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки ба шахсони ношинос бовар накунанд ва рамзҳои мушаххаси корти бонкии худро ба онҳо пешниҳод насозанд. ҳамзамон телефонҳои худро низ ба шахсони ношинос надиҳанд, зеро қаллобон бо истифода аз барномаи дар телефон васл шуда метавонанд маблағҳои дар корт бударо тасарруф намоянд.
инчунин ба эълонҳои бар дурӯғи шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ бовар накунанд, то ба доми қалобон наафтанд. бузургии зан модар пеш аз ҳама дар он таҷассум меёбад, ки ӯ чароғи хонадон, идомадиҳандаи насл, тарбияткунанда ва ба камол расонандаи фарзанд, инчунин нигоҳдорандаи забон, таърих ва фарҳанги миллӣ мебошад. мутаассифона баъзан вақт дар ҷомеаи мо ёфт мешаванд бонувоне ки бар кирдорҳои номатлуб даст зада доғ ба номи пуршарафи зан модар меоранд. як нафар зан сокини 37-солаи шаҳри Душанбе дар шаҳри Бохтар бо ҷурми қаллобӣ боздошт гардид. шарҳи ин ҷиноят дар гузориши Офоқи Қодириён. дар асоси аризаи сокини шаҳри Бохтар Донаева Хуросон зимни пешбурди корҳои фаврию ҷустуҷӯи кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри мазкур кирдори мардумфиребии як нафар зан сокини шаҳри Душанберо ошкор намуданд. ин нафар Қиёмова Зарина соли таваллудаш 1986 мебошад. ҳангоми дар шаҳри Бохтар қарор доштанаш бо сокини шаҳри мазкур Донаева Хуросон ошноӣ пайдо намуда худашро бо номи Саидова Парвина ва корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ кардааст. дар рафти тафтишот муайян карда шуд ки гумонбар Қиёмова Зарина бо роҳи фиреб ба боварии Донаева Хуросон даромада як адад гарданбанди тиллогини арзишаш 6500 сомонӣ, як ҷуфт гӯшвори тиллогини арзишаш 4300 сомонӣ ва 500 сомонӣ маблағи пулиро гирифта ваъда медиҳад ки ба тӯи кадом як хешотабораш рафта баъди 3 рӯз ҷавоҳиротҳои тиллогин ва маблағҳои пулиашро бармегардонад. мутаассифона Қиёмова Зарина пас аз соҳиб шудани ҷавоҳиротҳои тиллогин онҳоро дар шаҳри Душанбе фурӯхтаву маблағҳои пулиро пурра ба манфиати шахсии худаш сарф кардааст ва то рӯзе аз ҷониби кормандони милитсия боздошт шуданаш аз ҷабр дида канораҷӯӣ кардааст. хушбахтона кормандони милитсия дар як муддати кӯтоҳ ин нафари ҷиноятпешаро дастгир ва ба кирдорҳои ҷинояткоронааш хотима гузоштанд. санаи 22 декабр 2022 ман аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Бохтар омадам ба хонаи Донаева Хуросон. ман коркуни милитсияи шаҳри Душанбе гирифтам. омадам як цепичка, як гӯшвор 500 сомон сума гирифта тӯи ҳамкорам рафта гуфта гирифтам. бурда дар бозори Корвон 5800 сомон фурӯхта дар корҳои чӣ худам сарф кардам. нисбати Қиёмова Зарина дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бохтар парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 247 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. бо пешниҳоди маводи мазкур аз шаҳрвандоне ки ба доми фиреби ин зани ҷиноятпеша афтоданд хоҳиш карда мешавад ки ба шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилии маҳаллии зисташон муроҷиат намоянд. баргузории амалиёти кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Хатлон дар ноҳияҳои Қубодиёну шаҳри Туз бори дигар исбот намуд ки ҳанӯз ҳам бархе аз ронандагон ба масъалаи бехатарии худу атрофиён чандон эътибор намедиҳанду вазъи ҳаракати нақлиёту пиёдагардонро мураккаб месозанд. ҳамин ҳолат буд ки дар роҳҳои ҳудуди ноҳияи Қубодиён Қурбонов Баҳриддин сокини ноҳияи Дӯстӣ ронандаи воситаи нақлиёти тамғаш Kia қайди рақами давлатиаш М400 CO 178, Мирзоев Аҳтамҷон сокини ноҳияи Ҷайҳун ронандаи воситаи нақлиёти тамғаш Чангай қайди рақами давлатиаш Х277 NU 797 ва Бобомуродов Файзалӣ сокини ноҳияи Қубодиён ронандаи воситаи нақлиёти тамғаш ВАЗ 2110 рақами давлатиаш 20 ХО01-ро ҷараёни амалиёти мазкур нозирони роҳ боздошт намуданд. ин ронандагон бинобар надоштани иҷозатномаи ниҳоди дахлдор воситаи нақлиёташонро бо оинаҳои сиёҳшиша идора мекарданд ки тибқи талаботи моддаи 330 қисми 2 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барояшон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуд. вазъи ташвишовара ки нозирони роҳ зимни амалиёти мазкур дар ҳудуди роҳҳои ноҳияи шаҳри Туз ба қайд гирифтанд, ин дар ҳолати мастӣ идора кардани воситаи нақлиёт аз ҷониби ронандагон буд.
амонов бегизод ронандаи воситаи нақлиёти тамғаш ду некси қайди рақами давлатияш 913901 ва ронандаи воситаи нақлиёти тамғаш опел астра рақами давлатияш 3400 AE03 сокини ноҳияи шаҳри туз абдушукуров ҷурахул ки дар ҳолати мастӣ таваккалан воситаи нақлиёташонро идора мекарданд боздошт шуданд. номбурдагон ки бо кӯтоҳандешиву бемаърифатиашон вазъи худу атрофиёнро зери хатар гузошта буданд тибқи моддаи 332 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида шуда бо ҳукми суди ноҳияи шаҳри туз ба муҳлати 15 шабонарӯз дар маҳкамгоҳи шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи ноҳияи мазкур боздошт шуда 5 сол аз идоракунии воситаи нақлиёт маҳрум гардиданд. ҳарчанд чунин ҷавобгарӣ пешбинӣ шудаву кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохила дар вилояти хатлон корҳои назоративу тарғиботиро вусъат мебахшанд аз баргузории чунин амалиётҳои мақсаднок бармеояд ки маҳз дар ҳолати мастӣ идора кардани воситаи нақлиёт то як андоза ташвишовар боқӣ мемонад. аз ин рӯ ҷиҳати ба низоми муайян даровардани ҳаракати воситаҳои нақлиёту пиёдагардон масъулон пайваста чораандешӣ менамоянд. бо назардошти ин матлаб баргузории амалиёти навбатӣ таҳти унвони рамзии муоинаи техникӣ ва суръат ба нақша гирифта шуда нозирони роҳ тасмим доранд бо ин васила камбудиҳои ҷойдоштаро дар ин самт ошкор намоянд. ба мақсади ба пуррагӣ ҷалб намудани воситаҳои нақлиёт ба муоинаи ҳадми давлатӣ техникӣ ва ҷамъоварии маблағҳои муқаррар намудани пардохти андоз аз соҳибони онҳо ва пешгирии ҳодисаҳо роҳу нақлиёт мувофиқи нақшаи чорабиниҳои шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти хатлон аз санаи 21 феврал то санаи 2 марти соли 2023 дар ҳудуди вилояти хатлон амалиёти муоинаи техникӣ ва суръат ташкил ва гузаронида мешавад. аз ҳамаи ронандагони воситаҳои нақлиёт хоҳиш карда мешавад ки воситаҳои нақлиёти худро сари вақт аз муоинаи ҳадмӣ техникӣ гузаронида қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намоянд. новобаста аз баргузории чунин амалиёти вусъати корҳои тарғиботӣ ронандагонро лозим аст баҳри амну бехатарии худу ҳамдиёрон андеша намуда ба қоидаҳои ҳаракат дар роҳ эътибор диҳанд чунки бештари ҳолат дар мавриди рух додани ҳодисаҳои нохуши нақлиётиву пиёдагардон нафарони гунаҳгор изҳори пушаймонӣ кардаву ҳолати ногувор онҳоро фаро мегирад. аз ин рӯ пайи ҳикмати илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ талош кардан манфиатовар хоҳад буд. бинандагони гиромӣ, некандешию рострафтории мо ва эҳтиром гузоштан ба қонун ин беҳтарин омили пешгирии ҷиноят ва осоиштагии ватан аст. бо вазорати корҳои дохилӣ ҳамкорӣ намоед. телефонҳо барои тамос 221 21 21 ва 19 19. хайр.